ҳайате ки дар барселона Пеп Гвардиола мавсими 2008-2009 ҷамъ оварда буд, яке аз беҳтарин бозиҳоро ба роҳ мемонданд. Равиши онҳо эффекти олие медод ва тактика олиҷаноб менамуд. Ҳамин буд ки даста 6 ҷомро дар як мавсим ба даст оварда буд. Соли 2009 қариб 15 сол пеш буд ва тағйирот то ин дам хело зиёд шудааст. имрӯз бошад мебинем ки он ҳайати таърихӣ дар куҷо қарор доранд. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз дарвозабон оғоз мекунем. Виктор Валдес. ӯ интихоби якуми Пеп дар Барселона буд ва нақши калоне дар ҳайати он вақта мебозид. комёбиҳо дар 6 мусобиқот барои Валдес ҷоми Замораро овард ки ба беҳтарин дарвозабони Ла Лига тақдим карда мешавад. Валдес баъди анҷоми шартнома соли 2014 тарки даста кард ва ба дастаи Манчестер Юнайтед пайваст. ӯ то охири мавсим он ҷо баромад кард ва ба Лигаи бартари Белгия барои иҷора равона карда шуд. баъдан ба дастаи Мидлсбро соли 2016 шомил шуд ва як сол баъд тарки футбол кард. соли 2018 Валдес иҷозатномаи мураббигии худро ҳамроҳ бо Хави ва Хаби Алонсо гирифт. баъдан июли соли 2019 ӯ ба Барса ҳамчун мураббии дастаи ҷавонон баргашт. ана 3 моҳ пас ӯро бо сабаби моҷарое аз вазифа сабукдӯш карданд. оиди моҷароҳо гуфта ҳамеша як бозингар пеши чашм меояд ки Дани Алвес мебошад. баъди ба даст овардани 6 ҷом бо Барселона соли 2009 Алвес боз 2 ҷоми Лигаи қаҳрамонҳоро бо даста соҳиб шуд. ӯ Барселонаро соли 2016 тарк карда ба Ювентус ройгон гузариш кард. як сол гузашту ӯ барои 2 мавсим ба ПСЖ рафт ва баъд ба дастаи Сан Пауло соли 2019 шомил шуд. соли 2021 Алвес бо сабаби пардохт накардани қарзҳо аз ҷониби дастаи Сан Пауло тарки даста кард. бедаста ки монд, имрӯза сармураббии даста Хави ӯро дубора ба ҳайат даъват кард. Алвес ноябри соли 2021 шартномаи нав бо Барса имзо карду то охири мавсим бо каталониҳо буд. соли 2022 Алвес ба дастаи мексикоии Унам шомил шуд. шартномааш бо ин даста бо сабаби ҷурми содир кардаи Алвес январи соли 2023 қатъ карда шуд. айни ҳол ин легендаи даста дар зиндон аст ва дархости боздиди парванда бори дигар 9 май рад карда шуд. Жерар Пике гузаштаи тамоман дигар дошт. баъди бозгашт ба Барселона соли 2008 ва бозӣ кардан дар ҳайати Манчестер Юнайтед, Пике дар Барса то соли 2022 ҳунарнамоӣ мекард. соҳиб шудани ҷомҳои зиёд ӯро сутуни устувори даста гардонид. ӯ яке аз беҳтаринҳо дар мавқеи худ ба ҳисоб мерафт. Пике солҳои охир бозии худро аз даст медод ва ҳамин мавсим ба қароре омад ки корномаи хешро ба анҷом расонад. бисёриҳо сабабашро дар фишори мухлисон медонанд, вале Пике баъди рафтанаш ба Лигаи шоҳони худ диққати бештар равона кард. ин лига соли 2022 аз ҷониби Пике таъсис ёфтааст. Пике нафари боэътимод канори худ дошт. Пуёл соли 2019 нахост ки директори варзишии Барселона гардад. Карлес дар ҳайати қаҳрамонии Барса калонсолтарин буд. ба ҳамин хотир ӯ пештар аз дигарон тарки футбол кард. ветерани даста содиқи Барса буд ва баъди рафтанаш соли 2014 ӯ футболро дар умум тарк кард. Пуёл дарҳол ҳамчун ёвари директори варзишии даста Андони Зубизарета корро шурӯъ кард. Андори соли 2015 аз вазифа озод шуд ва Пуёл ҳам ҳамкориро қатъ кард. пешниҳоди директори варзишӣ шудан соли 2019 буд ва Пуёл онро низ рад кард. аз он вақт ӯ ҳамчун мухлиси ҳақиқӣ ва амбассадори даста амал мекунад. хати ҳимояи беҳтарини он вақтаро Эрик Абидал пурра мекард. ҳимоятгари фаронсавӣ дар Барса аз соли 2007 ҳунарнамоӣ мекард ва дар ин муддат ӯ комёбиҳои зиёдеро соҳиб шудааст. моҳи марти соли 2011 вазъи саломатиаш бад шуд ва бояд муддате аз майдон дур мемонд. Абидал тавонист ки дар финали Лигаи Чемпионҳо моҳи май худро барқарор созад ва ҳамчун сарвони даста ба майдон баромада ҷоми мусобиқаро назди мухлисони даста болои сар бардошт. моҳи марти соли 2012 ӯ ҷигари худро ҷарроҳӣ кард ва ба тамринҳои Барселона январи соли 2013 пайваст шуд. тобистони ҳамон сол Абидал билохира тарки дастаи Барселона кард ва ба тими Монако пайваст. як сол ҳунарнамоӣ карда баъдан тобистони соли 2014 ба дастаи Лион гузариш кард. корномаи худро Абидал моҳи декабри ҳамон сол анҷом бахшид.
бозгашти ӯ ба барселона соли 2018 ҳамчун директори футболии даста ба қайд гирифта шудааст. Аз ин вазифа августи соли 2020 озод карда шуд. Акнун ба нимҳимояи легендарӣ мегузарем. Хави айни ҳол идораи дастаро ба дӯш гирифтааст. Дар мавсими олии худ ӯ суперҷоми кишварро ба даст оварду қаҳрамони Испания ҳам гашт. баъди синни 31-солагии маэстрои даста соли 2015 тарки барса карда ба Ал-Сад шомил шуд. ӯ дар ин даста 4 сол ҳунарнамоӣ кард ва баъдан сармураббӣ ҳам гашт. бозгашташ ба Барселона моҳи ноябри соли 2021 амалӣ шуд. тӯли ин муддати кӯтоҳ ӯ дастаи наверо ба по хезонд ва сӯи комёбиҳои навбатӣ роҳ гирифтааст. дӯсти наздик ва ҳамраҳи ӯ Андрес Иньеста то ҳол футболбозиро идома дода истодааст. ӯ Барселонаро соли 2018 тарк кард ва ба тими Висел Кобеи Ҷопон шомил шуд. то имрӯз ӯ он ҷо қарор дорад. соли 2021 Иньеста дар Ҷ-лига ба ҳайати беҳтарин шомил шуд. нафари сеюм дар нимҳимоя ва ҷавонтарин байни онҳо ин Бускетс буд. Серхио Бускетс аз соли 2008 дар Каталония ҳунарнамоӣ дорад ва баъди рафтани Месси аз даста капитанӣ ба дӯши ӯ гузошта шудааст. баъди 4 соли таваққуф даста дубора қаҳрамониро ба худ гирифт, вале ин ҷоиза охирин барои Бускетс дар Барса мебошад. Бускетс эълон кард ки тобистони имсол тарки Каталония мекунад, вале дар куҷо бозӣ карданаш то ҳол маълум нест. бо рафтани Бускетс аз ҳайати беҳтарини Барселона дигар ҳеҷ бозингаре боқӣ намемонад, вале бозгашти як бозингар аз назар дур нест ва баъдан оидаш гуфта мегузарем. ҳоло оиди Педро мегӯем. дар академияи Барселона тарбия гирифта баъдан Педро бозингари муҳиме барои даста гашт. ӯ дар Барса то соли 2015 боқӣ монд ва 3 ҷоми Лигаи Қаҳрамонҳоро низ соҳиб гаштааст. омадани Суарес ва Неймар ӯро маҷбур карданд ки ҷойро холӣ кунад. хулоса Педро ба Челси рафт ва 5 сол онҷо бозиро идома дод. соли 2020 бошад ба Ромаи Италия гузариш кард. баъди 1 сол баромад кардан ба дастаи рақиб Латсио шомил шуд ки ҳоло онҷо аст. Терри Анри бошад бештар ба аналитикаву таҳлили бозиҳо машғул аст. Терри Анри соли 2007 баъди бохт аз дасти каталониҳо ба Барса гузашт. бозингари мазкур аз ҷониби Пеп бисёр фаъолона истифода мешуд ва дар 42 бозӣ 37 голро ба қайд гирифтааст. баъди муваффақият дар Барса, Анри ба дастаи Нью Йорк Ред Булл соли 2010 пайваст. каме онҷо баромад кард ва ба муҳлати кӯтоҳе ҳамчун бозингари иҷоравӣ ба сафи туфангчиён шомил шуд. Анри соли 2014 тарки футбол кард ва таҳлилгари футбол шуда кор мекунад. сармураббигии Монакоро соли 2018 ба ӯҳда гирифт, вале корашро зебо иҷро карда натавонист. ҳамин тавр Анри дар тарбияи кадрҳои нави футболӣ дониши худро рушд дода истодааст. ахиран беҳтарин бозингар Лионел Месси. ӯ дар пазли соли 2019 нақши калоне дошт. Месси беҳтарин будани худро бо соҳиб шудани ҷоми ҷаҳон исбот кард. мушкилоти иқтисодии даста ӯро маҷбур кард ки тарки хонааш кунад. Месси 2 сол дар ПСЖ баромад кард ва гуфта мешавад ки ба наздикӣ Лео ба Барселона бозгашт мекунад. хуб дӯстон, бозии ин футболбозон ба шумо писанд буд? ҳатман дар комментарият ҷавоб диҳед ва мунтазири навори ҷадид бимонед.